салом дӯстони ММА, дар канали мо хуш омадед. Дар видео лайк гузошта дар канал овона шавед ва мо тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон хоҳем кард. дӯстон, либосҳои Малик Эмир ва Абуро пешкашатон мекунем ки аз матои Туркия буда истеҳсоли Кавказ мебошанд барои мардони ҳақиқӣ ва стили мардонагӣ. Материал лиони ғафз буда размерҳо кам мондаанд. барои фармоиш худи ҳозир дар ватсапи рӯи экран буда нависед ва барои тамошои дигар либосҳо силкаи телеграм канал дар зери видео. ба наздикӣ дар Дублин Сарвар Ҳамидов 16:0 дар чорабинии Bellator Дублин муборизаи навбатии худро бар зидди варзишгари брезилиягӣ Марсели Алвес 11:3 баргузор кард ва бо қарори доварон пирӯз шуд. ҷанговарон дар вазни сабуктарин 61.2 килограмм муҳориба карданд. муҳориба 3 давр давом кард ки дар ҳар кадоми он Ҳамидов бартарӣ дошт. дар натиҷа ҳамаи доварон ӯро бо ҳисоби 30-27 қавитарин эълон карданд. ба ин муваффақият варзишгари 27-солаи тоҷик статистикаи худро бебоғ дар ММА-и касбӣ нигоҳ доштааст. вай дар ҳамаи 16 мубориза дар тӯли фаъолияти худ ғолибият ба даст овардааст. ҳоло як суҳбати варзишгарро аз сомонаи Спорт TG пешкашатон мекунем. ҳоло шумо мавсими омодашавӣ ба муҳорибаро доред. дар бораи муҳорибаи навбатӣ маълумот нест. ин сол барои ман соли пуршиддат буд. ман дар сборҳои Алтай ва Тошканд будам. баъдан дар Таиланд ва боз ба Тошканд омадам. пеш аз мубориза 2 моҳ дар Ирландия будам. баъдан вазнпардоӣ ки бисёр душвор аст. каме дам гирифта аз нав оғоз кардам. агар муҳориба таъин шавад, ман ба ҷои муайян парвоз мекунам, дастаро ҷамъ мекунам ва омодагии ҷиддиро оғоз менамоям. ба фикри шумо 2 муҳориба дар як сол кофӣ аст? ман фикр мекунам ки 2-3 муҳориба кофӣ аст. як муҳориба хеле кам аст, зеро ту бисёр чизҳоро аз даст медиҳӣ. он чизе ки дар толор мекунӣ ва он чизе ки дар қафас ба даст меояд 2 чизи гуногун аст. вақте ки муҳорибаи пай дар пай ҳаст, таҷриба пайдо мешавад ва вақте ки он вуҷуд надорад, ҷанговар худро гум мекунад, қувваи зиёдеро дар суборҳо сарф мекунад. 2-3 муҳориба дар як сол кофӣ аст. 4 октябр дар мусобиқаи ЭСА 180 Азам Ғафуров дар доираи нимфинали гран-при бар зидди қаҳрамони амалкунандаи лига Курбан Гаджиев мубориза мебарад. дар марҳилаи қаблии муборизи тоҷик Вартан Асартянро мағлуб кард ва муборизи Доғистон унвонро аз Имрон Букиев гирифт. Ғафуров дар як суҳбат иброз дошт ки бо Курбан Гаджиев ҷанги тамошобоб нишон дода намешавад. хоҳиш кард ки иқтидори майдонро дар Грозний зиёд кунанд. мо медонем ки Курбан баец аст. пас аз як зарбаи аввал ӯ ба доштани пой медарояд. ман интизори дастойка ҷангидан нестам. муҳориба ба дигар стил мешавад. усули ман тамошобоб аст ва муҳорибаи охиринамро муҳорибаи сол эътироф карданд. бо чунин рақиб наметавонӣ муҳорибаро дар стойка гузаронӣ. Самандар Муродов варзишгари номдори тоҷик ки дар 2 мусобиқати роҳхати Road to UFC ғалаба ба даст овардааст, эҳтимол аст ки боз як муҳорибаи дигар дар ин мусобиқа гузаронад. зеро размкори мо дар наварди аввал бар Джиани Скуэйра 22 октябри соли 2022 дар даври якчорниҳоӣ ғалаба ба даст оварда буд. набарди дуюмаш бошад дар даври якдуниҳоӣ бо Джонатан Присма 23 августи ҳамин сол ба фоидаи размкори мо хотима ёфт. ҳамин тавр эҳтимол аст Самандар моҳи декабр рақобати ниҳоӣ дар мусобиқаи Road to UFC гузаронад ва дар ҳоли ғалаба соҳиби шартномаи деринтизори UFC гардад. дӯстони азиз, ин буд хабарҳои мо аз ҷаҳони ММА. то видеоҳои баъдӣ хайр.